Салом, салом, дӯстонам. Инак имрӯз сана 23 январ дар тақвим ва соат бошад ана наздик мешавад ба соати 2. Ман хостам боз як намоишро ба шумо пешкаш кунам, чун дар комментҳо баъзе аз шумо менависед ки оиди вақт, соат, мисолҳо оварда бошем бо тарҷумашон. ҳатман инро иҷро мекунем ва инчунин ба он нигоҳ накарда ки имрӯз рӯзи якшанбе аст ва ман аз статистикаи канал чӣ мебинам, бисёре аз шумо дар Россия қарор доред, шояд донишҷӯ ҳастед, шояд дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастед. Агар ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ бошед, метавонед бо ин видео поделиться кунед, хусусан ба шаҳри Тюмень, чун ман низ дар онҷо дар муҳоҷирати меҳнатӣ будам ва саломи ман ба Сихкабоби Хуҷандӣ, рақами 1, Қосимҷон, Обиҷон, Наимҷон, албатта Қосимҷон, Амирҷон, Шаҳриёр, Ихтиёракор, дӯстони мо, инчунин ба гипермаркети Лента, Алексей, Сергей, Маша, Влад, Саша, Надя, албатта Ксюша ва дигарон ки номҳои онҳоро номбар накардам. Дӯстон, доимо муваффақ бошед, саломат бошед ва аз хотир набароред ки ҳар як мақсади мо сар мешавад аз як қадами хурдакак ва агар то ҳол ин қадамро накарда бошед, бигзор ҳамин рӯз аввалин қадамҳои худро гузошта бошем ба сӯи муваффақият. Инак намоишро оғоз мекунем. Рафтем дӯстон. бо мисолҳо. Диалоги 1 бо мисолҳои шояд ғайриоддӣ бошад, чунин роҳро интихоб мекунанд вақте агар бисёртар маълумотро дар хотир дошта бошанд. Инак рафтем. Мо ин ҳафта вон мехӯрем? Мы встретимся на этой неделе? Албатта, ман бо хушнудӣ. Конечно, я с удовольствием. Ту кадом рӯз вақти холӣ дорӣ? Когда у тебя будет свободный день? Свободное время. Метавонем рӯзи чоршанбе ё ҷумъа вохӯрем? Мы можем встретиться в среду или пятницу? Рӯзи чоршанбе наметавонам, а на ҷумъа соати 8 метавонам. В среду я не могу, а вот в пятницу в 8 меня абсолютно устроит. Олиҷаноб, рӯзи ҷумъа соати 8. Отлично. В пятницу 8. хуб, чун инҷо аҳамият медиҳем, дар тоҷикӣ соати 8 гуфтан мумкин ё 8 гуфтан мумкин. Дар русӣ низ метавонем танҳо вақтро гӯем. Барои мисол, в 8. Метавонем 8 часов гӯем. ҳардуяш дуруст мешавад. мақсад шумо фикри худро фаҳмонда тавонед. Мегузарем ба диалоги 2. Салом, привет. Корҳоят чӣ хел? Как дела? Хуб, корҳои ту чӣ? Хорошо, а у тебя? Корҳоям олӣ. У меня отлично. Ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Скажи, а чем ты сегодня занимаешься? Ё ин ки, скажи, а чем ты занимаешься сегодня? Албатта мо метавонистем гӯем ки бигӯ, ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Ин калимаро метавонем истифода накунем, яъне бигӯйро. Ман дар рӯзҳои гуногун расм мекашам, суруд мехонам.
Я рисую, пою, в разные дни недели. Баман нахалкун? Расскажи мне. Хубмайлаш. Ну хорошо. Рözi Душанбе, Рözона раз мекшан. В понедельник, днем я рисую. Рözi Сешанбе ас-соати 8 ман суруд мехонам. Во вторник с 8 часов я пою. Чоршанбе бегоги ас меронам. В среду вечером катаюсь на лошадях. Рözi паншанбе соати 15 ман бо суруд мехонам. В четверг в 15 часов я снова пою. Джум'a баъди хӯроки нисфирӯзӣ бо дӯстонам сайру гашт меравам. В пятницу после обеда хожу гулять с друзьями. Шанбе ба хонаи бибиам меравам. В субботу я еду к бабушке. Якшанбе бошад, дар хона дам мегирам. А в воскресенье я отдыхаю дома. Мо ин ҳафта во мехӯрем? Мы встретимся на этой неделе? Албатта, ман бо хушнудӣ. Конечно, я с удовольствием. Ту кадом рӯз вақти холӣ дорӣ? Когда у тебя будет свободный день? Свободное время? Метавонем рӯзи чоршанбе ё ҷумъа вохӯрем? Мы можем встретиться в среду или пятницу? Рӯзи чоршанбе наметавонам, а на ҷумъа соати 8 метавонам. В среду я не могу, а вот в пятницу в 8 меня абсолютно устроит. Олиҷаноб, рӯзи ҷумъа соати 8. Отлично. В пятницу 8. Хуб, чун инҷо аҳамият медиҳем, дар тоҷикӣ соати 8 гуфтан мумкин ё 8 гуфтан мумкин. Дар русӣ метавонем танҳо вақтро гӯем. Барои мисол, в 8. Метавонем 8 часов гӯем. ҳардуяш дуруст мешавад. Мақсад шумо фикри худро фаҳмонда тавонед. Мегузарем ба диалоги дуюм. Салом, привет. Корҳоят чӣ хел? Как дела? Хуб, корҳои ту чӣ? Хорошо, а у тебя? Корҳоям олӣ. У меня отлично. Ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Скажи, а чем ты сегодня занимаешься? Ё ин ки скажи, а чем ты занимаешься сегодня? Албатта мо метавонистем гӯем ки бигӯ, ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Ин калимаро метавонем истифода накунем, яъне бигӯйро. Ман дар рӯзҳои гуногун расм мекашам, суруд мехонам. Я рисую, пою, в разные дни недели. Ба ман нақл кун. Расскажи мне. Хуб, майлаш. Ну хорошо. Рözi Душанбе, Рözона расм мекашам. В понедельник, днем я рисую. Рöзи Сешанбе ас-соати 8 ман суруд мехонам. Во вторник с 8 часов я пою. Чоршанбе бегоги асп меронам. В среду вечером катаюсь на лошадях. Рӯзи паншанбе соати 15 ман бо суруд мехонам. В четверг в 15 часов я снова пою. Ҷумъа баъди хӯроки нисфирӯзӣ бо дӯстонам сайру гашт меравам. В пятницу после обеда хожу гулять с друзьями. Шанбе
ба хонаи бибиам меравам. В субботу я еду к бабушке. Якшанбе бошад, дар хона дам мегирам. А в воскресенье я отдыхаю дома. Мо ин ҳафта во мехӯрем? Мы встретимся на этой неделе? Албатта, ман бо хушнудӣ. Конечно, я с удовольствием. Ту кадом рӯз вақти холӣ дорӣ? Когда у тебя будет свободный день? Свободное время? Метавонем рӯзи чоршанбе ё ҷумъа вохӯрем? Мы можем встретиться в среду или пятницу? Рӯзи чоршанбе наметавонам, а на ҷумъа соати 8 метавонам. В среду я не могу, а вот в пятницу в 8 меня абсолютно устроит. Олиҷаноб, рӯзи ҷумъа соати 8. Отлично. В пятницу 8. Хуб, чун инҷо аҳамият медиҳем, дар тоҷикӣ соати 8 гуфта мумкин ё 8 гуфта мумкин. Дар русӣ метавонем танҳо вақтро гӯем. Барои мисол, в 8. Метавонем 8 часов гӯем. ҳардуяш дуруст мешавад. Мақсад шумо фикри худро фаҳмонда тавонед. Мегузарем ба диалоги дуюм. Салом, привет. Корҳоят чӣ хел? Как дела? Хуб, корҳои ту чӣ? Хорошо, а у тебя? Корҳоям олӣ. У меня отлично. Ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Скажи, а чем ты сегодня занимаешься? Ё ин ки, скажи, а чем ты занимаешься сегодня? Албатта мо метавонистем гӯем ки бигӯ, ту имрӯз чӣ кор дорӣ? Ин калимаро метавонем истифода накунем, яъне бигӯйро. Ман дар рӯзҳои гуногун расм мекашам, суруд мехонам. Я рисую, пою в разные дни недели. Ба ман нақл кун. Расскажи мне. Хуб, майлаш. Ну хорошо. Рӯзи душанбе рӯзона расм мекашам. В понедельник днём я рисую. Рӯзи сешанбе аз соати 8 ман суруд мехонам. Во вторник с 8 часов я пою. Чоршанбе бегоҳи асп меронам. В среду вечером катаюсь на лошадях. Рӯзи панҷшанбе соати 15 ман бо суруд мехонам. В четверг в 15 часов я снова пою. ҷумъа баъди хӯроки нисфирӯзӣ бо дӯстонам сайру гашт меравам. В пятницу после обеда хожу гулять с друзьями. Шанбе ба хонаи бибиам меравам. В субботу я еду к бабушке. Якшанбе бошад, дар хона дам мегирам. А в воскресенье я отдыхаю дома. хуб дӯстон, ана ин буданд як-ду мисоли оддӣ оиди рӯзҳои ҳафта, вақту соат. Метавонед дар шарҳ масъалаҳои худро гузошта бошед. То ҳадди имкон бо ҳам ҳал мекунем. доимо муваффақ ва саломат бошед дӯстон.